Салом алейкум подписчикои муҳтарам, салом алейкум акау додару бародар. Бародаромо дар ин боша сёмка кардем таки холашка ба фикрам шинохтем амин холашкара. Ну аму гуфтем хонаша рафтем сёмка кардем, вазиятша сёмка кардем ва аму картара мондем бачако. Ва дар дуруни аму карта ин ами қадар сум ҷамъ шид бародар. Озӣ ма шумо мегӯм обши чанд сум ҷамъ шид. Хоб обши 4968 сум ҷамъ шид бародарон. 500 чанд сум додем апа? 570 сомон додем апа. Ҳозир иҷа мондагиш 4398 сомон апа. Иҷа 4398 сомон апа. Хай бародарон ба ҳаматон раҳмат, ҳаматон дастгирӣ кардем. Хай сумам як дорушта, уколашта, мисолу хӯрокашта, ягон чишта холашкамона мерасонад. Ай ҳаматон апаҷон хайхтон я дуо мекунед барои ғарибо ки хайёрдам кардан, барои ами сеҳат саломат будани фарзандтон апа. Мисол ки дастгирӣ кардем, ай ҳаматон миннатдорум ки мисол мо да бовар кардем ва мо ҳамун суми ки дар ҳамун карта ҷамъ шид, инами карта ба бародаро гирифтем. Инами чанд суми ҳаста бародаро дар дуруни ҳамун карта. Мақсад ҳами қадар сума гирифтем, ҳами холашкада ака расонданием бародаро. Ина холаҷон, инами картатон иҷа бо сими карта ки регистрация шидагиай. Ну бо суми ки ҳами карта дар апаҷон ҷамъ шид. Ҳамиҷа мо нависем ҳами қадар апа. Ина оши тамашава апа. Ва аму бародарое ки хайр кардан, чанд суми 1 сум хайр кардан, 10 сум хайр кардан, чанд суми хайр кардан холаҷон, ҳамвода миннатдорӣ кунем ки бо пага ҳазор раҳмат барои кӯмак кардагӣ ва ёрдами расондагишон. ғарибҳо ҳар ҷое ки бошанд хока гиранд тиллои сух гардад. поко парвардигор барори кор танисят ҳоҷибҳо шуда ба муроди мақсади дини дунявишон барасонад. парвардигори 18000 олам давлаташонро зиёда карда ҳамеша аз лабашон табассум карда нашава. як ҷаҳон ташаккур. бародаро ай ҳаматон миннатдорум ки сайти ман ба дастгирӣ кардем ва ман да бовар кардем. барои ҳамин қашам ҳаматон дар раҳмат. чанд суми ки ҷамъ шид бародаро ҳамаш ҳамин дуруни карта холаҷон худат медонем. мо да як азаркор месарам барои ки ҳамаи шумое ки маро не мардума гапашда бовар намекунам. барое ки дар ҳақиқат шумо дасти ман да кӯмак кардем. қатори ҳамаи ғариб бачаҳо шумо дам умри дарози айвонати серфарзанд сердавлат шуда ба муроду мақсади дини дунявитон бирасонанд. ҳама дуо ва салавот иҷобат аст. به حرمت صلوات بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد سابق نوره و آخر ظهوره و رحمت للعالمین وجودی و سابقین الی امین و رب العالمین رحمت کنید. خداحافظ برادران، رحمتی کلان یک بار دیگر. خانه آباد سربلند باشید.